расман муҳориба дар вазни 61 кг байни чемпиони пешина Доминик Круз ва топови ҷангувар Марлон Вера рӯзи 13 август дар муҳорибаи асосии турнири UFC Fight Night. Ассалому алайкум дӯстон, хушомадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, агар шумо хароб ҳастеду фарбеҳ шудан мехоҳед, ё ин ки фарбеҳ ҳастеду хароб шудан мехоҳед, ё ин ки қувваи мардонагии худро қавитар кардан мехоҳед, ва ё ин ки агар шуморо бемориҳои гурда, дил, дарди мушакҳо ғам диҳад, пас мо ба шумо беҳтарин ширкат Шифофарморо тавсия медиҳем, ки дар ин ширкат шумо доруҳои гиёҳӣ ва оригиналро барои ҳама дардҳо бо нархи арзон дастрас карда метонед. мо бо ин ширкат аллакай тӯли чанд сол мешавад ки ҳамкорӣ мекунем ва ба шумо низ тавсия медиҳем. худи ҳозир ба номерҳои дар экран буда занг занед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. топови ҷангвари вазни сабуки UFC Тони Элкокой Фергюсон гуфт ки барои чӣ Ислам Махачевро эҳтиром мекунад. бале, ман нисбати ҷангварони зали AKA ҳазлу шӯхӣ мекунам ва ин корро давом додан мегирам, чунки Дэниел Кормье дар вақти вазнкамкунӣ фиреб карда буд. ҳабиб ҳам ин корро кардагӣ аст. ин фишкаи ҷангварони зали AKA аст, ки то ҳол ба кор рафта истодааст. аммо дар байни онҳо Махачев дигар аст. ислам ба монанди онҳо нест ва ман ӯро барои ин чиз эҳтиром мекунам, гуфтааст Фергюсон. ва дӯстон, дар ҳақиқат аз Тони Фергюсон чунин суханҳоро шунидан хеле аҷиб аст ва бояд қайд кард ки дар ҳақиқат оиди вазнкамкунӣ ҳам Ҳабиб Нурмагомедов ва ҳам Дэниел Кормье проблема доштанд. албатта ягон гуна фиребкорӣ не, балки буданд ҳолатҳое ки вазн кам кардан барои онҳо хеле душвор буд. аммо бо Ислам Махачев то ҳол ягон маротиба чунин кор рух додагӣ нест. шаби гузашта дар турнири UFC Fight Night ҷангвари бебохти ингушт Мавсар Евлоев дар муҳориба зидди Дэн Иге ғалаба ба даст овард ва баъди муҳориба аз ташкилоти UFC рақиби машҳур талаб кард. фикр мекунам ки баромади имрӯзаи ман ба бисёри саволҳо ҷавоб дод. ман ҷангвари топам, ман ҷангвари топи ҳақиқӣ ва чемпиони навбатиам. мухлисони ММА дӯст медоранд вақте ки дар қафас хун ва зарбаҳои зиёд аст. рақибро зуд шикаст додан хуб аст, аммо баъзе вақт хуб мешавад ки тамоми 3 раунд ҷангӣ. ман Дэн Игеро зуд шикаст додан мехостам, аммо ҳама медонанд ки ӯ чӣ гуна ҷангвар аст. ҷангвари сахт ва тамоми 3 раунду хеле хуб ҷангид. хуни зиёд, зарбаҳои зиёд ва гӯштинги хуб. ман тайёрам ки ҳафтаи оянда боз баромад кунам. танҳо ба ман рақиби хуб ва машҳур диҳед. ман аз ҷангидан бо ҷангварони беном монда шудам. ман сазоворам ки бо ҷангварони машҳур ҷангам. ман чемпиони навбатиам. танҳо ба ман рақибони номдор диҳед, ки ман сазовори муҳорибаи унвонӣ шавам, гуфтааст Мавсар. хотиррасон мекунем ки айни замон Мавсар Евлоев рекорди 16-0 дорад ва дар рейтинги вазни ним сабуки UFC дар ҷои 13 қарор дорад ва паго шояд ки ба ҷои 10 барояд. дӯстон, ба фикри шумо Мавсар Евлоев соли оянда чемпиони UFC дар вазни ним сабук шуда метавонад ё не? метавонед фикротонро нависед. мо боша мегзарем ба дигар хабар. дӯстон, чӣ хеле ки аллакай ҳамамон медонем аз боздоишти Саймумин Маҳдиев чанд рӯз гузашт ва бояд гуфт ки аз рӯи охирон хабарҳо ӯ ҳоло ҳам дар спецприёмник қарор дорад. оиди чиз журналисти машҳури ТАСС Игорь Лазорин чанд соат пеш хабар дод. аз баромадани хабар оиди оне ки Саймумин Маҳдиев бо тахаллуси метро Люблино аз Русия ба Тоҷикистон депорт мешавад чанд рӯз гузашт. айни замон Саймумин ҳоло ҳам дар Русия дар спецприёмник қарор дорад ва интизори корҳои дарпешистода аст. мутаассифона отменид кардани депортатсияро ҳал карда натавонистанд, навиштааст Лазорин. ва дӯстон, дар ҳақиқат хабар хабари хуб нест, аммо ҳеҷ гап не, зиқ шудан ва дилмонда шудан дар кор нест. ҳозир ташкилотҳои калон дар Қазоқистон низ пайдо шудааст ва Саймумин метавонад ки ба ғайр аз Русия карьераи худро дар дигар кишварҳо давом диҳад ва шояд ин кор сабаб шаваду Саймумин Маҳдиев нияти ба он тарафи уқёнус рафтанро пайдо кунад. мо боша ба ӯ танҳо муваффақият орзумандем. ҳатман дӯстон, фикр ақидаотонро нависен, дар канал обуна шавен то боздид хонободу сарбаланд бошен.